салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали Рул TJ. номи ман Шаҳром. имрӯз 21 апрели соли 2021 мебошад. 1000 рубл 147 сомонӣ, $100 1132 сомонӣ. дар имрӯзанавормон 14 та мошинҳои фурушӣ мешаванд. нархҳо гуногунанд, ай 8000 сомонӣ сар мешаванд. барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар комментария фикри худро оиди навор нависен. дӯстони азиз, агар шумо ягон мошин кофтеста бошед, дар комментария ба ҳазур нависен чӣ хеле мошин шумо кофтестен. агар шумо худтон мошини фурӯшӣ доштак бошед ва рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди мошинтон риоя кунед, мо дар эълон мемонем. бисёри бад гап намезанем, рафтем. якум мошини фурӯшӣ газ 3110 соли бароришаш 2004 мебошад. задний привод, 1.8 литр мотор, сӯзишвориш бензин ва газ мебошад. коробка передач, механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. беҳуда занг назанен, илтимос ва ради интересам занг назанен. хоҳиш мекунад соҳиби ҳамин мошин. нархаш 8000 сомонӣ бо савдоам мешавад. мошини фурӯшӣ BMW тройка, соли бароришаш 1994, передний привод, 1.8 литр мотор, сӯзишвориш бензин ва газ мебошад. коробка передач, механика. мошин созай, нархаш 17400 сомонӣ бо савдоам мешавад. соҳиби мошин мегӯяд ки цепай сум дар кор, арзонаш каде. сечкаи фурӯшӣ Mercedes C-класс, соли барориш 1998, задний привод, 1.8 литр мотор, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передач, автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. бо қатиш номерои хушрӯ падарка. барои ҳамин нархаш хе баландай, нархаш 80000 сомонӣ. ва рости гап ман фикр мекунем ки нестоита иқадар нархи баланда, суми калона барои мошини 98 сол додан. хай бо худтонам фикр кунем. боз як сечкаи фурӯшӣ, шалакаи нархаш более-менее созай. Mercedes C-класс, 1995 соли барориш, передний привод, рангаш сабзай, 1.8 литр мотор, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передач, механика. нархаш 42000 сомонӣ бо савдоам мешавад. агар хоҳем кредит гирифтан через бонки алиф дар муддати 4 сол 877 сомонӣ ҳар моҳа меспоред бо пешпардохти 12600 сомонӣ. Opel Astra F, соли барориш 1993, передний привод, 1.6 литр мотор, сӯзишвории бензин ва газ, коробка передач, механика. мошин мутаассифона дар ҳолати миёна аст. нархаш 23000 сомонӣ бо савдоам мешавад. ва хотиррасон мекунем ки ҳама мошинои имрӯза навормон дар Душанбе қарор доранд. боз як Opel фурӯшӣ, ишам Astra F, соли бароришаш 1992, кузов хэтчбек, передний привод, 1.6 литр мотор, сӯзишворӣ бензин ва газ, коробка передач, механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. срочно фурӯхта мешавад бо нархи 18000 сомонӣ бо савдоам мешавад.
Hyundai Sonata соли барориш 2011, передний привод 2 литр мотор, пробегаш 153,000 километр ба гуфти соҳиби мошин, сӯзишвори бензин, коробка передач автоматай, растамошка дора, мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, корейский моҳи январ даромадагиай, ҳуҷҷатҳои яксола дора, full option, start stop, panorama плюс ҳамаи наваратора дора. нархаш 98,000 сомонӣ. рости гап дӯстони азиз, нархаш камтар баландтаракай. ҳамин мошина 2011 мешава тақрибан 80,000 да ёфта, 2010 70,000 дам ба ҳазур ёфта мешавад. Opel Vectra B соли барориш 1996, передний привод, 1,6 литр мотор, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передач механика. соҳиби мошин илтимос мекунад ки фақат харидори аниқ занг зана. нархаш 30,000 сомонӣ. кредит агар гирем 626 сомонӣ ҳар моҳ меспорем дар муддати 4 сол бо пешпардохти 9000 сомонӣ. ҳамаш через бонки алиф. боз як С-класси фуруши, ишалакай плачущий зайчикай, соли барориш 2001, задний привод, 1,8 литр мотор, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передач механика. мошин дар ҳолати беҳтарин аъло қарор дорад. мешини газ мемонӣ, мотори сечкаҳай, компрессор нест, занг занем, савдо мекунем конкретна мошин харда. нархаш 43,000 сомонӣ. бо савдоам мешавад. кредит 897 сомонӣ ҳар моҳ меспоред дар муддати 4 сол бо пешпардохти 12900 сомонӣ. Honda Civic соли барориш 2010, передний привод, 1,3 литр мотор, моторш сознам набудай, сӯзишвориш бензин, коробка передач автоматай. срочна мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. нархаш 61,000 сомонӣ. бо савдаам мешавад, алишам мешавад. расход топлива тақрибан 6-7 литр. сиденияш кожаниай, обогрев сидения дора бо. Деу Некси соли барориш 2000, передний привод, 1,6 литр мотор, сӯзишвориш бензин, коробка передач механика. нархаш 14500 сомонӣ. ва яке аз легендарни мошино Toyota Mark II соли бароришаш 1996, передний привод, 2 литр мотор, сӯзишвориш бензин ва газ мебошад, коробка передач автоматай. нархаш 23000 сомонӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Opel Zafira соли барориш 1999, передний привод, 1,6 литр мотор, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передач механика. 19 май ҳуҷҷатҳош тамом мешавад. 19 май ҳамин сол. нархаш 40000 сомонӣ бо савдоам мешавад. ва как всегда по традиции охрон мошини фурушӣ мошини беҳтарини беҳад зур мебошад, лекин мутаассифона нархшам зурай. BMW
пятерка, соли барориш 2011, задний привод, ДВ 8 литр мотор, состояниш 100% новой, суичвориш бензиной, коробка передач автоматай, растаможка дора. нархш 190 000 сомонӣ бо савдоам мешавад. Ва ин буд охирон мошини фурушӣ дар имрӯза бормон. раҳмати калом дӯстони азиз ки моро то охира тамошо кардем. То боздид. барори кор шумода.